Алло. Шит фаҳмидам охи ака фаҳмидам гап нест гӯш кун занг назан занака баниса вораги мози мебиём хоб малиш хоб ғам натол ба зангит мезанам охи хоб ҳамин намефаҳмам як бор гуфтан хай значит хай чо кади бо дер кади занак охи пеши духтур дуромада мардакҷон ҳами дуромадани та ҳам пеши духтурам медрои ҳами хели бозорам рави ҳами хели як медрои 2-3 соат пас мебурои чӣ мега духтур духтур мега ки ҳами асабот чӣ қебаги монда шидагай рост меги та ай арусид асабот монда буд занак ай арусид ҳами хи буди ҳами ме таи чодар тумар қариб мезади боида дасай шӯхӣ занак шӯхӣ чӣ мега майли ин шӯхиё такмон мардакҷону духтур мега ки агар бихоҳӣ ки асабот ором шава фақат сайргашт кун ҳар рӯз дар сайргашти ку занак не охи мардакҷон мисол куҷо буре мардакҷон ина мегум Истанбул буре мардакҷон ёки Анталия буре мардакҷон ёки Ҳиндустон куҷош буре мардакҷон куҷош бурӣ пеши ягон духтури дигар ба шумо билетҳои арзон лозим бошад ба ватсапи авиакассияи Шаҳноза занг бизанед. билетҳои арзон ва боваринок аст. Салом дӯстони азиз, медонед чи ҳамин дур нигоҳ кардам акаи Абдулло Тупаланг ҳамроҳи Гавҳарбону саҳна сабт кардиян саҳнаи аҷиб. Ман як хулоса омадам гуфтам ки равам як айни ҳамун сабт шонда сиёнка шонда як вайрон кунем ку чӣ гап меша бия ҷое мерем ку чӣ меша гӯш кида як чиро инсоф мегӯям инсоф медони чи соати 10 гуфтӣ нахо соат 12 шуда ту 2 соат дер кунӣ хай ба чо кардай 2 соат маку урустиро 3 соат ҷидат кардам ку не гап дар вай ҷидат кардан нест одам медони вақте интизор шиданги интизор шидӣ ҳамин асаби тунук будиги бо яворги тунук мечи мера 2 соат дер киди 2 соати рон ман чӣ хесудме заб коре карда буди 2 соатак ҷидат карда буди дар ҳамин ҷа не гапа бисёр накӣ киҷо бояд барем оди мо киҷо мерем абед ки немерем ягон ҷохи ҳамин расҳоти соати 12 гирифти бурои абед а медонистам ту феълитро медонистам бара гуфтӣ бидашто ассалому алайкум салом дилшодин бача хак ман бахта орзу доштам ки гуфтам ки орзу доштам ки ҳамин шуморо бибинем аз наздики майли дилшодҷон охи мо запис карда истабдем охи ту ҳама сёмка кадр дорем бахшиш ак мо борои ҳамин морозига гуфтам як бор дар кадри шумо биём хисанҷ бахидо ки ҳамин хисанҷ сёмкара расво карди ҳак стоп те коргардон бахшиш стоп ебет стоп те бахидо меша раҳмат гаштиму сёмка расво карди бахидои номардӣ меша охи чуа охи чӣ зари гуфтӣ ки аҷоя мерем сёмка мерем ака бо рафлита додум ака рафли доду рафли ма гирифти ака бо телефон ба шод парто гуфти шод парто ма саҳар гуфтам саҳар мерем гуфтам гуфти охи ака чӣ ба файрода ки номардӣ бахидо намешад не чӣ абе баъд абе чор шид ин саҳар дар назар надоштам охи ман саҳар ярм е бахидо я ҳафта шумо хеле номардӣ меша бахидо чӣ майла ҳамин насиб боша ҳамин сёмка мекунем чӣ ман охирон бор ака ман ба хотири шумо охирон бор ман охирон бор ака ба хотири гуфтам ку пага мебарем сёмка пага мебарем хеле боша я гози мерем я ҷоя я абед мекунем ба хотири абед айсоби айма ай ту барои ки марам сёмка бигире я абед айнун ман хуб мераве мере дӯстони азиз медонед чӣ ҳамин як ду саҳнаи нава ҳамроҳи Гавҳарбону устоди акаи Тупаланг сабт кардем пешкаши шумо мегардонем ҳамин хас ҳамин гуфтиги ҳамин бахидор аплима акара аплита додум акаи номарди ба шумо билетҳои арзон лозим бошад ба ватсапи авиакассияи Шаҳноза занг бизанед. билетҳои арзон ва боваринок аст.